با تجربه خواجگیداران از نزدیک شناس شدند. مؤسسه دولتی باغ ملی وحدت در ناحیه باباجان غفورов سال 2008 در اساس دستور هدایت‌های سرور دولت محترم امام علی رحمان تأسیس یافته مساحت عمومی باغ‌های آن 631 هکتار را تشکیل می‌دهد. خواجگیداران با استفاده از تجربه پیشرفته و رعایت پوره مدنیت استفاده بری زمین در میدان 402 هکتار پرورش زردآلو، 24 هکتار شفتالو، 33 هکتار سیب، 6 هکتار گیلاس، 12 هکتار آلو، 16 هکتار تاک و دیگر نوع درختان میوه‌دهنده را براه ماندند. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев таҷрибаи боғпарваронро дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат ҳисобида дар вазъияти имрӯзаи ҷаҳон ки норасоии маводи озуқа дар бархе аз давлатҳои ҷаҳон мушоҳида мегардад ба манфиат шумориданд. пешниҳод карда шуд ки оянда барои ривоҷу равнақи соҳаи боғдорӣ ки яке аз самтҳои афзалиятнок ва муҳими таъмини талаботи дохилии кишварҳо бо истеҳсоли худӣ мебошад, семинарҳои омӯзишӣ бо иштироки доираи васеи хоҷагидорони ду давлат дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат васеъ бароҳ монда шавад. хоҷагидорони мамлакат таи солҳои охир ҳамкориро бо боғдорони кишвари ҳамсояи ӯзбекистон густариш бахшида аз ҳамдигар таҷриба мегиранд. президентҳои ду кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам шавкат мирзиёев пас аз шиносоӣ бо таҷриба ва фаъолияти хоҷагидорони муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат дар ҳамин ҷо аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, нонӣ ва қаннодии аҳли заҳмати шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дида намуданд. дар намоишгоҳ 14 шаҳру ноҳияҳои кишоварзии вилоят беҳтарин навъи маҳсулот аз ҷумла анвои гуногуни мева, сабзавот, полизӣ ва қаладонагиро ба меҳмонони олиқадр муаррифӣ намуданд. роҳбарони ду кишвари дӯст аснои боздид аз гӯшаи намоиши меваҳои шаҳрбори боғпарварони бо таҷрибаи вилояти Суғд ҷиҳати таъсиси корхонаҳои муштараки коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзӣ ба масъулон сохторҳои марбута дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев аснои суҳбату шиносоӣ бо кори кишоварзони вилояти Суғд барои густариши фаъолияти минбаъда ва роҳандозии ҳамкориҳои нав бо хоҷагиҳои кишоварзии ҳамдигар ба масъулон дастуру тавсияҳои судманд доданд.